میگویند که زرینه مثل پینور. نگو از اینجا بیا. منو به حالم گذار. نگو از اینجا بیا. شور شده سیار. موسیقیش رو نمیدونم. یک سوال اومد که با من گوش کن. تو رو میابم. اگر زیر زمین هم درایی تو رو میابم احمق. باز چیکار کنم؟ اوه زنک جانی من با تو مورم. وای شرف آخر من در فکری فرزندم هستم. تو باشی چی ها میگویی؟ اوه کمی عقلت رو کار فرمو زنک. نه. در آخر عقلت به سرت اومد. من در فوراً مبلغ در کار یک میگویند که به خاطر کلید خانه عشق مرد کلانسار رو قبول کرده. علاقه در کردن که من قرض بگیرم. در خانه کی خوراک میپزد از شما یا از من کوتاه جواب میدهم مادرم. با نام پروردگار اینمی بعد اتک وزید دیوان خریدگیم. امکان ندارد اون گپ رو من در اینجا. як саломи гарм нисори якояки шумо тамошобини азизи сомонаи оилати ҷӣ банда рустам азимӣ ҳастам бо барномаи рӯ ба рӯ дар меҳмонии мо қарор доранд ки аз зеботарин ҳунарпешаҳои саҳнаву театри тоҷик гулдухтари бисёр ҳам зебову қашанг ҳунарпешаи дараҷаи олӣ корманди театри давлатии ҷавонон ба номи маҳмудҷон воҳидов зарина бадалова پنهان شده است. فریده مادرتان در کجاست؟ хуш омадед ба барномаи рӯ ба рӯ табатон чӣ гуна аст خیلی خوب. мо бисёр хурсандем ки шумо моро дар амин пардозхонаи худ қабул кардед ва иҷозат додед ки барномаро бо шумо оғоз кунем. تشکر زیاد. سلامت باشید. من هم خوشحالم که شما مخصوص ما رو امروز انتخاب کردید برای مهمونی برنامه خود و امیدوارم که برنامه پسندم میآید. зарина бону барномаи мо аз суолҳо иборат ҳастанд. суолҳо дар лифофаҳо ҷойгир ҳастанд ва суолҳое ки писанди дили шумо меоянд метавонед дар чашми тамошобини мо нигоҳ карда посух гӯед. агар саволҳо ба иззати нафси шумо мерасанд онҳоро оташ зада хокистар намоед. шумо розӣ ҳастед ба шарти барномаи мо? بله. пас оғоз мекунем. лифофаро мегиред ва суолро мебароред. чаро метарсед? фикр мекунед ки саволҳо бисёр ҳам коғазпеч ҳастанд? روزنامه‌نگار بود که به من یک سوال دشوار داده بود اما من فکر دارم که از اولش گیرم یا از آخرش. фарқ надорад. چون که میگوین یا اولین باش یا آخرین. هیچ وقت معلق نباش نه در زندگی نه در صحنه. مونولوگ رو از فیلم زنی که همه بچه هایش سوریه میروند و مادر تنها میموند نقل کنید. ای وای خاک بر سرم. همه این عاقبت بدمستی و بدرفتاری پدرتون خودش رفت و همه این درد و داغ رو به من گذاشت. پسر من آدم کش، خائنی وطن. من مادر خائنی وطن. وای برای من مرده است. бисёр хурсанд шудем ки ба ёдатон овардед ва мухлисони худро шод гардондед. суоли дигарро. مرحمت. خوب این بود از اولش. از آخرش. معلق بودن رو باز میگم دوست ندارم یا اول یا آخر. زرینه هنر آوازخوانی دارید؟ سرود نگینه اما خوب رو درباره مجبوری زمزمه کنیم. بله. بخچه را بین سبزه داره، جوره را بی غمزه داره. وای بخچه را بین سبزه داره، یه جوره را بین غمزه داره. بخچه را بین سبزه داره، یه جوره را بین غمزه داره. چشمم برهی آمدن چار شده سیار. موسیقیش رو نمیدونم. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз имон интернешнл гардед. السلام همسایه. تلویزیونی نو خریدید همسایه جون؟ نه نخریدم. این به مناسبت 30 سالگی استقلالیت از ایمان اینترنشنال. مبارک شود. سلام علیکم. سلام همسایه. ва алайкум ассалом.
сафаро бахайр. ها ما از ایمان اینترنشنل راحت بود کردیم мегӯяд ки бурд кардем. о аз 1000 нафар як нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. не ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар имон интернешнл депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кане дурусттар фаҳмед? ман ҳозир ба шумо нақш закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз русия тариқи имон интернешнл гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳат ба анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. имон интернешнл дӯсти молиявии шумо. чаро садои хуб дореду намеисароед? бисёрҳо мегӯянд ки чаро кӯшиш намекунӣ. гумон мекунам то ҳоло пешниҳоде нашудааст аз ҷои ҷиддӣ мушаххас. агар пешниҳоди ҷиддию мушаххас бошад чаро не? мебинем аввалу охир умедворам ки саволҳо душвор нест. умедворам ки ягон саволро намесӯзонам. ростӣ сӯзондан намехоҳам. мехоҳам ки ба ҳамаш ҷавоб гардонам. беҳтарин мухлисонатон нябора дӯст медорам шуморо. шумо хонем. дубляж ба шумо чӣ доду чиро омӯзонд? ба ғайр аз садои пиноро овоз додан боз дар кадом филмҳои машҳур овоз додаед ки то имрӯз аз забони мардум гум нашудааст? хуб дубляж аслан гӯем ки маро сохт, яъне овози маро сохт, овози маро машҳур кард. дар бисёр филмҳо чӣ гӯям садо додам. аммо яке аз дӯстдоштатаринҳояш инам буд баҳор ва пинор ки то имрӯз ҳар ҷое ки ҳаст мегӯям ки садои шуморо шинохтем. баҳор дар филми қавл ва инам бошад пинор. аз саволи дигарро интихоб мекунем. хуб як саволе омад ки ман фикр мекунам ҳарду нақш мебозем. метавонед аз удаш мебароед ё ки оташ мезанед? аввал хонем кучика пайҷа. ҳарду дар саҳна лаҳзае тасаввур мекунем. хоб ман нақши шавҳари шуморо мебозам ва шумо бошед нақши зани хубе ки дили мардро меёбад. маро обу адо мекунед. тайёред? ана тамом. хуб тайёр. оҳ зарина, ба ту чанд бор гуфтам ки косаву табақ ҳавливу ҳарамро тоза кун. охир то ба кай хоб меравӣ? то ба кай дар таги телевизор нишаста рӯз то шом кино тамошо мекунӣ? охир каме ақладро кор фармо занак. ту маро мефаҳмӣ? мардакҷон наход намебинед аз субҳ соати 5 хеста ҳама ҷоро руфтам шуштам. ана хӯроки нисфирӯзиам тайёр, чой тайёр, қаҳва тайёр, ширинии дӯстдоштаатонро пухтам. намебинед магар дар болои миз ҳамаш тайёр аст. як борак чашмакро нигоҳ кунед мардакҷон. либосҳоятонро шуштам, дарзмол кардам, пойафзолатонро тоза кардам. боз чӣ кор кунам? оҳ занакҷони ман ба ту мурам. ҳоло то ҳоло ягон саволро оташ назадем. дили хуби шумост. умедворам ки ҳамин лаълие ки дар ҳамин ҷо гузошта шудааст ӯро мо ифлос намекунем, сиёҳ намекунем. ин лаълии сафедакро мегӯянд ки ба хотири калиди хона ишқи марди калонсоро қабул кардаед. оҳо кош баланд намехондид оташ мезадед. савола бидам. чӣ посух мегӯед? рост аст шунидаҳо? рости пешниҳодҳо бисёранд, даъватҳо бисёранд аз тарафи ошиқон, аз тарафи ҳамон нафарое ки ростӣ мегӯянд дӯст медорам. хуб аммо ман гумон мекунам ки дӯстдории онҳо ҳавасакӣ аст. дӯстдории онҳо барои зиндагӣ нест. як чиз мегӯям, имрӯз ман ба 33 қадам гузоштам. ҳеҷ гоҳ ба хотири маблағ мард интихоб накардам ва намекунам. ҳатто падари фарзандамро ман ба хотири маблағ интихоб накарда будам. ҳастам пешниҳодҳо то имрӯз мегӯям агар хона харам маро ба шавҳарӣ қабул мекунӣ? охир ман туро ки нашиносам, сурататро ки мешиносам, сирататро надонам. худам ки дар зиндагӣ хеле як духтари якам асабӣ ҳастам. барои ҳамин бо ман осон нест муросо кардан. имрӯз не, ман рад кардам.
мезанем. ба ҳама саволотам усул дитесо гирифтесем. ояндаашро низ умед мебандем ки намесӯзонед. Пулро дӯст медоред? Агар пули калон ёбед чӣ кор мекунед? дар ҳақиқат Дар ҳақиқат. калон дошта бошед чӣ кор мекунед? Мехӯред, тарабхона ба тарабхона мегардед ё ки ҳар рӯз ба кошонаи ҳусн меравед? Ростӣ кошонаи ҳусн аз дасти худам меояд. Ҳама инаш ороиши мӯй, ороиши рӯй, ороиши ҳама ин аз дастам ҳаст. Тарабхона дар хона ҳам мешавад. Агар як косача гӯштбирёно дар тарабхона 100 сомон хӯрӣ, 1 кило гӯшт мехариву 1 дег ош мекунӣ. Барои ҳамин масрафкор нестам. орзу дорам ки агар пули калон ёбам, мабодо тасодуфӣ бошад ё чӣ, бароми духтарчаам хона мехарам. беҳтарин. хуб, давом меравем. ҳоло ин лалича ҳоло ҳам тоза ҳаст, сафедак. шумо бовар доред ки ин лалича як умр сафед мемонад? Намедонам, рости ҳозир мебинам ки инҷо чанд савол дигар монд. Аз куҷои боз зиёд шуда истода. ман кам мекунам, ин дар назарам боз мо зиёд махсус мешавад. саволҳоро қоғазпеш интихоб мекунем ки бояд як тошаш не як тоаш сӯзонда шавад. миёни ҳунармандон, манзурам аз тоифаи мардум, киро дар нақш ҳамбозии худ медонед? ҳамбозии хуб яъне? ҳамбозии хуб. орзу мекунам ки рӯзе ҳамбози Нозим Меликов бошам ва ҳамбози Хуршед Мустафоев бошам. аз ҷинси мардҳо хуб ҳамбози Раҷаб Ҳусейн бошам. ин нафарҳое ҳастанд ки рости орзу аст ки бо онҳо аз онҳам як чизе бидуздӣ. ки ана ин ҳам ман бояд дар ҳунари худам замъ кунам. мешавад илҳом мегирӣ, аз илҳом як чизе дар ботин ин ба забон гуфта намешавад. дар хона ки хӯрок мепазад, шумо ё аз ман кӯтоҳ ҷавоб медиҳам модарам. саҳнаи охире ки нақш буздед аз порча аз онро қисса кунед. яъне саволҳоро ман бояд хонама? Ман бояд хонам, ман бояд ҷавоб диҳам. ҳам рӯзнаманигор шавам, ҳам актриса шавам, ҳам ҳофиза шавам. хуб, саҳнаи охире ки нақш офаридем. охирин ҳамон лаҳзае мешавад ки охирон нафас мешавад ва зон мегӯрӣ ки нақши охиринам буд. умед дорам ки ҳоло нақши охирин надора, нақшҳол дар пеш ҳастам. ташаккури зиёд. савол агар иҷоза бошад аз байни саволо як тоашро ман варақ занам. розӣ ҳастед? биё монда шидем. ман зиёд мехоҳам ки як савол сӯзонда шавад, вале орзу кун. ман намехоҳам сӯзонам. телефон доред? дорам. бароред? чаро меларзед? хавотир шудед ки ягон суоли қоғазпеҷ омад? ба моҳпайкар ёро занг занед ва гӯед ки фавран ба ман маблағи калон лозим аст. дар ҳамин рӯзҳои пастӣ ёрдам накунӣ. кай мекунӣ апа? ёрдам мекунӣ ё не? моҳпайкар ёрова. бале. аввал хуб пурсупос кунед. ба фикрам дар намоишам ин ҳол дар намоишам дар қайруқум намоиш боздастудан ҷавоб намедиҳам. айниҳол муштарӣ ба занги шумо ҷавоб. аллакай дар кардан ки ман қарз мегирам. айниҳол муштарӣ ба биед ба Мавлона Наҷмиддинова занг мезанед. оҳо апай шерам. хуб бошад. ҳозир апай Мавлонаҷон инҳоам ба фикрам ҳоло ки айни мушбозикунӣ аст маблағ дарурӣ чӣ мегӯям маблағ ба даст орӣ дар ҳар як театрҳо ба фикрам. ассалому алайкум апай шерам. ассалом чаҷонам шукри худо. шумо чӣ ҳол доред? тинч галарсакотон чӣ ҳол дорад? ҳазарон бо шукр ҳамаашон хуб тинч азизам. гуфтам як ҳол пурсӣ кунам шумоям. мемарам то саломат бошӣ ҷонам. ёдтон кардам. хубам сӯзам тинҷам. илоҳи хуб бошен мондаҳои рамазон. саломат бошӣ ҷонам шумодам. шумо хубед? апи Мавлонҷон ман дад фавран маблағ дар кор як 3000 сомонак. чӣ механда? алло
чува го мекунӣ? охи срочно дар кор, дарҳол дар кор, барое ки як мушкилӣ дорам. Ҳамин рӯза дастгирӣ накунем. Шумо кай мекунед мана дастгирӣ? Вой марам та ба номи Парвардигор инаме баъди атет ӯзи диван харидагим. Дивана 7000, дивана хона меёр. Апа обод боше. Мурмтона да як барнома шиштагием сабти барнома ҳай. Ин пранк буд апаҷон. обод бош апаҷон. Салом. ташаккури зиёд ва ҳатман Мавлона Наҷмиддинова, агар барномаи рӯбарӯро тамошо мекунед, ин пранкро ҳатман ҷойгир мекунед ва аз мо наранҷед. Ҳар чизе гуфтед он меравад. як лаҳза дар нақши зани хуб ва лаҳзаи дигар дар нақши зани бад нақш бозеду тамошобини моро ба ҳайрат оред. намефаҳмам. фаҳмидан ҳам намехоҳам. Ту бояд барвақттар сар ин масъала фикр мекардӣ ё чӣ? гумон доштӣ ки туй мекунӣ тамом ҷонакат халос? ҳа ту хешу табори маро нокас гуфтан мехоҳӣ? ана харат ки азоб гузашт ту бо кадом оҳанг суруд мехонӣ? нокас будани ману авлоди маро чаро пеш аз хозгор фиристоданат туй карданат нафаҳмидӣ? озурат ки намерасӣ чаро поядро ба қади курпат дароз накардӣ? чаро аз пасам тортанак бар ин тортанидӣ? беҳтарин ин буд нақши зани бад дар саҳна. бояд нақши зани хубро мефаҳмед. кани азодаш мебарад ё ки ба фикри ман шумо чӣ мегӯед? вой чӣ баҳои гароне барои ишқи бефарҷом, барои ишқи шум пардохтам. ман чӣ аҳмақе будам ки рӯзҳоу шабҳо худро бо ин рӯё дилхуш карда будам. ҳоло бошад мавқеиятро гум кардам. саодати пешомадаро намедонам чӣ гуна пазиро бошад. охир ман сазовори он нестам. Фарҳод мефаҳмӣ? нестам сазовор. ташаккури зиёд. саволҳо кам мондан ва Заринабону биёед боз лифофаро мегирем саволҳоро. инқадар дилам намехоҳад ҳамин лаъличаро сиёҳ кунам. инқадар дилам намехоҳад. умедворам ки оташ намезанам. росташро гӯед. баъди сабти аудио намоиши бумбаст Мавлона Наҷмиддинова ба гӯши шумо чӣ гуфт ки инқадар баланд хандиде? фақат рад насозиде. ана ҳамон гапе ки гуфт ошкоро метавонед ба тамошобин қисса кунед. кош оташ мезадед? хуб Мавлона Наҷмиддиноваро ҳастанд ҳунармандоне ки хеле хуб мешиносанд, дӯстоне ки хеле хуб мешиносанд, ки зани шухам ҳаст, хеле шух ҳастанд ки чӣ мегӯяд имкон надорад он гапро ман дар инҷо. Мавлона Наҷмиддинова, агар ки шумо барномаи моро тамошо мекунед, пас вазифадор ҳастед ки дар барномаи мо иштирок карда он чизе ки ба гӯши ин кас гуфтед ва ин кас нахостанд посух диҳанд, шумо мегӯед. Намегӯянд. ин суол маҳз ба хотири сухани шумо сухта хокистар шуд ва Зарина ба қавле бохтанд, чун гуфтанд ки ба ҳама суолҳо ҷавоб мегӯям. имрӯз бибинед табақи моро бо хокистар табдил додам. ман боварӣ дорам ки апай Мавлона ҳамин саволро он касам оташ. мутмаин ҳастед? мутмаинам. агар шуморо дар як саҳнаи ҳаҷвӣ ҳамроҳи Ҷамшеди Ҳалим пешниҳод созам, аз уҳдаи хандондани тамошобин мебароед ё аз ҳаҷвнигорӣ? ҳунари ҳаҷвнигорӣ доред? Не. чаро? рости ҳунарманд бояд мум бошад, бояд ки аз уҳдаи ҳама чӣ барояд, аммо дорам нақши яъне масака дорам дар театр ки он ҳам аст бо номи Кека. инҷо аксаш ҳаст, масака аст. рости то ҷое ки ҳастанд, яъне собиқ директори мо Толиб Бобоев дар як мусоҳибаам гуфтанд ки аз ҳамон вақте ки Зарина худаш мегӯяд ки аз уҳдаи ҳаҷв намебарояд, аммо дар ҳамон нақш хеле хуб аз уҳдааш баромад. инро он кас гуфтанд, директори собиқамон. хуб ман фикр мекунам ки ҳаҷв, бозидани ҳаҷв ин моли ман нест. хуб саволҳо ба охир мерасанд. қариб ман мехонам. ду саволи дигар монд. ман ҳама мешунам. ин яке аз саволҳои пеш аз охиронаш. мегӯянд ки Зарина мисли Пинор, ҳамоне ки дар филми Ҳикмати Зиндагӣ нақши зани ҷосус, ҳилагар ва шавҳардӯзро мебозад, хислати ӯро дорад, хислати худ дорад.
این شویده و توکوچو هست. آی اگر پینار میبودم با فکرم امروز صاحب 10 خانه میشدم، صاحب 100 ماشین میشدم. امروز اینقدر پیشنهادهایی هست که اوه ما برای چشمای زیبای تو میمیریم، ما برای خنده زیبای تو فلان بهمدان خانه میخریم، ماشین. اگر من پینار میشدم همه اونها رو با یک سخن آب اوه من هم برای شما میمیرم زودتر خانه رو خرید. نه هرگز دور نمیرود. من باید برای دخترم فرد و نمونه باشم، چون من دخترچه دارم. باید شعرانه زندگی کنم که دخترم بیاد که مادر من شعر است. چخیلی که من مادرم رو شعر میخونم. дар намоишномаи гунҷишкакон ҳам механданд нақши парвона келинро шумо бозида будед. образи келини хубро дар чунин саҳнаҳо бозидан хубтар аст бароятон ё нақши келини ҷангараро? барои мани ҳунарманд имрӯз фарқ надорад ки нақши манфӣ ё мусбат пешбарӣ мекунам. зиёдтар ба қавле ки агар дар дили мардум ҷо ёбӣ, чун мардуми мо хеле нозукбинанд, зуд бовар мекунанд ки ҳамин туи тамом ҳамин ту тамом. хуб ман фикр мекунам ки нақшҳое бошанд ки дар дили мардум бештар ҷо гиранд. ҳатто ҳамин бисёр ва ҳамсояҳо мегӯянд ки инқадар дилмон сӯх, баъд мегуфтем ки хуб ин ҳамсоя зарина аст, охирвақт зинда аст, дар ҳамин ҷо бо пагоҳ мебинем ки ҳамроҳи духтарчаш. инқадар ҳамо филма боз бисёр нишон медиҳам, боз мебинем мегӯям хушҳол мешавем ки нақш аст, ҳамагӣ нақш аст. рости диламон сӯх, инқадар азият. магар мешавад дар ин рӯза замона келин то ин дараҷа яъне хомӯш монад ба зулми хуштоманд. дар ҳамон ҷо ҳамин аст ки хуштоманд аз ҳад зиёд зулм мекунад, писарашро ба келин рашк мекунад. дар таҳияи коргардон Музаффар Аҳмадов аст, он навелаи телевизионӣ, ва оқибат сари келинро мехӯранд ки дар батн кӯдаки 6 моҳа дорад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз Имон Интернешнл гардед. ассалом ҳамсоя. телевизори нав харидед ҳамсояҷон? не нахаридам. ин ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз Имон Интернешнл. муборак шавад. салом алейкум. салом ҳамсоя. ва алейкум ассалом. сафаро ба хайр. ҳа мо аз Имон Интернешнл роҳат бурд кардем. мегӯяд ки бурд кардем. о аз 1000 нафар 1 нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. не ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар Имон Интернешнл депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кане дурусттар фаҳмоед? ман ҳозир ба шумо нақш закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз Русия тариқи Имон Интернешнл гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳат ба Анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. барномаи рӯбарӯ бо иштироки яке аз муваффақтарин ҳунарпешаҳои санъату театри тоҷик Зарина Бадалова.